ассалому алейкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбати барномаи иттилоъоти ахборро бо муҳимтарин хабаргузоришро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қасри миллат раиси шӯрои Федератсияи Маҷлиси федералии Русия Валентина Матвиенкоро ба ҳузур пазируфтанд. Дар мулоқот ҳолат ва дурнамои муносибатҳои дӯстонаи Тоҷикистону Русия дар соҳаҳои афзалиятнок ва ҳамзамон робитаҳои байнипарлумонии ду кишвар баррасӣ шуданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳамкории кишварҳо дар сатҳи олӣ ва муносибатҳои байнипарлумонии Тоҷикистону Русия изҳори қаноатмандӣ карда ба саҳми шахсии Валентина Матвиенко дар таҳкими маҷмӯи робитаҳои шарикии стратегии ду кишвар баҳои баланд доданд. Ҷонибҳо зимни баррасии ҳолати ҳамкории кишварҳо оид ба фаъолияти комиссияи байниҳукуматӣ ва форуми байнипарлумонии Тоҷикистон Русия дар густариши муносибатҳои шарикии стратегӣ табодули андеша карданд. Дар мулоқот доир ба тақвияти муносибатҳои гуногунҷанбаи байни минтақаҳои Тоҷикистону Русия, рушду тавсеяи ҳамкории иқтисодию тиҷоратии байни давлатӣ, ҷалби сармояи Русия ба иқтисодиёти Тоҷикистон бахусус дар сатҳи минтақаҳо гуфтугӯ сурат гирифт. Ҳарду ҷониб ҷиҳати рушду тавсеяи муносибатҳо дар соҳаҳои фарҳангию гуманитарӣ, муҳоҷирати меҳнатӣ, робитаҳо дар бахши маориф, рушди забони русӣ, таъмини омӯзгорон барои мактабҳои русӣ, бунёди мактабҳои русӣ дар Тоҷикистон ва ҷудо кардани бурсияҳои донишгоҳҳои Русия барои шаҳрвандони кишвари мо мулоҳизаҳои судманд баён намуданд. Дар рафти вохӯрӣ ҳамчунин доир ба авзои зудтағйирёбандаи сиёсии ҷаҳон, афзоиши низоъҳо дар баъзе минтақаҳо, вазъи сиёсии Афғонистон ва мубориза бар зидди хатару таҳдидҳои ҷаҳони муосир табодули афкор сурат гирифт. имрӯз сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо директори генералии ширкати насоҷии Балтика группи Федератсияи Русия Михаил Бачаров мулоқот намуданд. таъсиси коргоҳу корхонаҳои истеҳсолии муштарак, сармоягузории коркарди ниҳоии маҳсулот дар маҷмӯъ, тақвият бахшидани ҳамкориҳо аз масъалаҳои муҳими мулоқот дониста шуд. таъкид гардид ки ҷумҳурии Тоҷикистон имкони хуби сармоягузорӣ дошта барои рушди бахши хусусӣ ва таъсиси коргоҳу корхонаҳои гуногуни истеҳсолӣ дар заминаи стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030. саноати кунонӣ бо суръати кишвар ҳамчун ҳадафи чоруми миллӣ ва таъсиси минтақаҳои озоди иқтисодӣ дар соҳаи саноату сармоягузорӣ имкони созгорро фароҳам сохта, татбиқи як қатор имтиёзро ба роҳ мондааст. дар ин росто ҷумҳурии Тоҷикистон имкони хуби истеҳсоли маҳсулоти соҳаи кишоварзиро дорост ки бо василаи то сатҳи ниҳоӣ коркард намудан ба таъсиси ҷойҳои навикорӣ, истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот, баланд гардидани сатҳи некӯаҳволӣ ва дар маҷмӯъ ба рушди иқтисоди миллӣ замина мегузорад. идомаи ахбор. дар сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия рӯнамоии китоби муштараки Институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносии Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва Институти этнология ва антропологияи Академияи илмҳои Россия тоҷикон ба таври ҳузурӣ ва маҷозӣ баргузор гардид. гузориши Маҳмадалӣ Сафар ва Хуршед Сайдаҳмад. дар ин ҳамоиш олимону коршиносони Тоҷикистону Россия иштирок намуда аҳамияти баргузории таҳқиқоти этнологӣ ва омӯзиши амиқи урфу одат ва анъанаҳои таърихии халқҳоро муҳим арзёбӣ карданд. таъкид гардид ки монографияи дастаҷамъии тоҷикон заҳмати бузургест ки дар он маҷмӯи маводи таърихию этнографӣ ва демографӣ оид ба ҳаёти гузаштаву имрӯзаи халқи тоҷик матраҳ гардидааст. дар рафти табодули афкор иштирокдорони чорабинӣ изҳор доштанд ки идомаи таҳкими ҳамкориҳо миёни намояндагони ҷомеаи илмии ду кишвар заруру саривақтӣ хоҳад буд. бо қаноатмандӣ аз сатҳи робитаҳои имрӯза пешниҳод гардид ки муносибатҳои минтақавӣ миёни муассисаҳои илмӣ боз ҳам тавсия дода шаванд, зеро ҳанӯз зарфиятҳои истифоданашудае ҳастанд ки татбиқи онҳо метавонад дар рушди минбаъдаи ҳамкориҳои илмӣ ва табодули маълумот ба манфиати ҷонибҳо хидмат намояд. Маҳмадалӣ Сафар, Хуршед Сайдаҳмад аз шаҳри Москваи Федератсияи Россия барои барномаи ахбор. дар шаҳри Душанбе фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасон дар мавзӯи нақши фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон дар баландбардоштани маънавиёти кӯдакону наврасони мамлакат ва нақши китоб дар тафаккур ва худшиносии миллии наврасон баргузор гардид. гузориши Хуршедаи Наҷмиддин.
در شهر دوشنبه فستیوال جمهوریوی هفته کتاب کودکان و نورسان تاجیکستان در مؤسسه دولتی کتابخانه دولتی بچگانه جمهوریوی به نام میرسعید میرشکر برگزار گردید که در آن ادیبان، کتابداران و نفرانی که به کار کتابداری مشغولند از شهر و نواحی مملکت اشتراک نمودند. همه ساله در آغاز بهار حجت‌سپر در قطار عیدها و جشن‌های فرخنده دیگر فستیوال جمهوریوی هفته کتاب کودکان و نورسان تاجیکستان طول یک هفته از 2 تا 9 اپریل در سراسر کشور تنتنه می‌نماید. مقصد اساسی برگزاری سمینار مذکور این یعنی آمادگی گرفتن به فستیوال جمهوریوی هفته کتاب کودکان و نورسان تاجیکستان، جلب هرچه بیشتری کودکان و نورسان به کتاب و کتابخانه و ترغیب کتاب میباشد. امسال کتابخانه همچون مرکز علمی متدی چون کتابخانه دولتی بچگانه جمهوریوی به نام میرسعید میرشکر همچون مرکز علمی متدی برای تمام کتابخانه های جمهوری فعالیت میکند. وظیفه دار است که پیش از آغاز فستیوال برای کتابداران، برای عموما تشکیل کنندگان فستیوال مذکور یک موادی را آماده کند که عین حال ما اون دستوری متدی را تحت عنوان انیس کنج تنهایی کتاب است آماده کردیم و امروز دسترسی همه اشتراکچیان میگردد. در جریان فستیوال هفته کتاب کودکان و نورسان تاجیکستان اشتراکچیان در موضوعهای اعجاز حکمت سخنوران، نقش فستیوال جمهوریوی هفته کتاب کودکان و نورسان تاجیکستان در بلند برداشتن معنویات کودکان و نورسان مملکت، نقش کتاب در خودشناسی ملی، چراغ معرفت، نقش کتاب در تفکر نسل نورس اندیشه‌رانی صورت گرفت. همچنین ابراز گردید که سال چهارم است با ابتکار و دستگیری به واسطه پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان در سراسر جمهوری چند آزمون با نفوذ از جمله تاجیکستان وطن عزیز من فروغ صبح دانایی کتاب است و علم فروغ معرفت راه اندازی شده است که هر شهروند مملکت را بی‌طرف گذاشته نمیتواند. مورد به تذکر است که خوشبختانه با برگزار گردیدن چنین آزمون‌های جمهوریوی امروز قسم زیادی کودکان و نورسان ما، خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی و دانشجویان دانشکده و دانشگاه‌های مملکت رو به کتاب آوردند. مقصد از برگزاری چنین چاره‌بینی‌ها در آن است که توسط شناسایی با وضع کتابخانه‌های بچگانه و مکتبی اهل علم و ادب مملکت راه و واسطه‌های باز هم مؤثر و زمانوی ترغیب کتاب و دیگر مواد اطلاعات را در بین کودکان و نورسان دریافت نموده به این وسیله در روند تشکل حس افتخار ملی و خودشناسی و خودآگاهی و تندرستی سهم گذار باشند. خورشید نجمی‌دین، بهادری ستم، دوشنبه اخبار. شعبه بیماری‌های صورتی ناحیه کوشانیان که سالیان زیاد به تعمیر نیاز داشت با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و مقامات محلی از نوسازی گردیده با بهترین دستگاه و تجهیزات طبی مجهز گردانیده می شود. اینچنین در مرکز ناحیه از جانب صاحبکاران محلی ته‌کرسی بیناهای 10 قبته استقامتی گذاشته شد که این نخستین طرح بینای بلند آشیانه در حدود ناحیه کوشانیان می باشد. گزارش همکارانمان خدایدادی رجب و اسکندری سعید در این خصوص. با مقصد فراهم گردانی شرایط تشخیص و طبابت سالهای آخر در ناحیه کوشانیان تدبیرهای مهم اندیشیده می شود. در روند اقدامهای بزرگ سازندگی امروز کارهای از نوسازی شعبه بیماریهای سرایتی بیمارخانه مرکزی ناحیه به اتمام رسانیده شده مورد استفاده قرار داده شد. در شعبه مذکور برای تشخیص و طبابت بیماران دستگاه و لوازمات طبی از قبیل نفسدهی صنعی، اکسیژنراتور، مانیتور برای سنجش فشار خون، اینفوزیمات، ایبولیزر و دیگر دستگاه‌های معاصر دسترس کرده شده است. شعبه سرایتی بیمارخانه مرکزی ناحیه کوشانیان که مهلت 30 سال تعمیر کپیتال را دیدگی نبود، امروز من به واسطه با یاردم حکومت جمهوری تاجیکستان از تعمیر کپیتالی پورا برآورده شد. ما طبیبان و پیشوای ملت میnnadاری میکنیم که چنین شرایطی حاضر زمان برای ما تامین کردند. طور اطلاع داده شد تجهیزات و تکنولوژی حاضرالزمان طبی از خارج کشور وارد کرده شده است که این اقدام‌های مهم بهر بهتر نمودن سطح خدمترسانی طبی به اهالی مساعدت می‌نماید. ما امروز طبیبان وعده می‌دهیم که سطح خدمترسانی خود را به ساکنان ناحیه بهتر و خوبتر نماییم.
табибону кормандони беморхона аз ғамхориҳои давлату ҳукумати тоҷикистон хоса сарвари давлат муҳтарам эмомалираҳмон изҳори хушнудӣ карда мавриди истифода қарор гирифтани шӯъбаи бемориҳои сироятии ноҳияро тӯҳфаи арзишманде барои кормандони соҳаи тандурустӣ ва сокинони ноҳия мешуморанд. тавре масъулин зимни ифтитоҳи шӯъбаи бемориҳои сироятӣ иброз доштаанд, табибону дигар кормандони соҳаи тандурустӣ дар давраи хуруҷи бемории сироятии COVID-19 дар сафи пеши мубориза бар зидди این بیماری اثر قرار داشته بهر پیشگیری اهالی به سیرایت‌شوی و عاقبت‌های ناگوار آن سهم نهایت بزرگ بازیدند. در این شعبه سیرایتی شرایط مهیا آورده شدند که ما با بیماران به یگان کمبودی خدمت رسانی میکنیم. وعده میدهیم که در این شرایط مهیا با بیمارها سطح خدمت رسانی را دوچندان زیادتر کنیم. илова ба иншоти то имрӯз сохта ба истифода дода шуда имрӯзҳо дар доираи корҳои ободонӣ дар қаламрави ноҳияи кушонён сохтмони як қатор иншооти гуногуни хизматрасонию маишӣ идома дошта масъулон азм доранд ки давоми ҷашнҳои дар пеш истода иншооти навбунёдро мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. қобили зикр аст ки дар марҳилаи нави корҳои ободонию созандагӣ дар ҷамоати шаҳраки исмоили сомонӣ аз ҷониби соҳибкорон сохтмони биноҳои баландошона оғоз ёфта интизор меравад ки дар солҳои оянда маркази маъмурии ноҳия аз лиҳози меъморӣ ба шаҳраки зебову замонавӣ табдил меёбад. худойдоди раҷаб, искандари саид, ноҳияи кушонён, барои барномаи ахбор. идомаи барнома аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи деваштеч ва иқдоми шӯъбаи маориф дар ҳамаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, литсею, гимназияҳо ва боғчаву кӯдакистонҳои ноҳия баробари омӯзиши амиқи забони давлатӣ таваҷҷӯҳ ба азхудкунии забонҳои англисию русӣ хоса зоҳир карда мешавад. гузориши Мазбуд Бобозода аз ноҳияи деваштеч. ҷиҳати тарбияи ҳаматарафаи хонандагони ҳамаи зинаҳои таҳсилот дар муассисаҳои таълимии ноҳияи деваштеч шароитҳои хубтарини омӯзиш роҳандозӣ гардидааст. дабистонҳо баробари таъмин будан бо китобу ашёи муосири хониш, компютеру тахтаҳои электронӣ, принтеру дигар воситаҳои электронӣ ҳамзамон тибқи барномаҳои таълимии давлатӣ забонҳои давлатӣ, англисию русӣ ва дигар фанҳоро дар сатҳи зарурӣ омӯхтӣ соданд. пас аз омӯзиши амиқи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон ба мақоми олии қонунбарори мамлакат дар ҳамаи муассисаҳои таҳсилот миёнаи умумӣ, литсею, гимназия ва кӯдакистону боғчаҳои бачагонаи тобеи шӯъбаи маорифи ноҳия пас аз дарсу рӯзҳои истироҳат маҳфилҳои мухталифи забономӯзӣ таъсис ёфта муҳассилин пайи омӯзиш шомил гардиданд. дар масҷиди давлатии таълимии гимназияи рақами 1 ки 357 нафар хонандаро дар як бас ба таълиму тарбия фаро гирифтааст, шурӯъ аз синфи дуюм таълими забонҳои русию англисӣ роҳандозӣ гардида бо иқдоми масъулини гимназия дар маҳфили доимо амалкунандаи забондонӣ ҷаҳондонӣ омӯзгорон даҳҳо нафар ихтиёронро муттаҳид сохта забонҳои хориҷӣ меомӯзанд. шодиовар аст ки толибилмони зинаи ибтидоии таҳсил баробари хониш хубу аъло бо забонҳои англисию русӣ муколама карда шеърҳо аз ёд медонанд ва таъссуроти хешро нисбати давлатҳои абарқудрати ҷаҳон бо ин забонҳо баён карда метавонанд. ин амал дар муассисаи таҳсилот миёнаи умумии рақами 1 маркази ноҳия низ густурда роҳандозӣ гардидааст. дар ин ҷо 1125 нафар хонанда дар ду баст ва 3 бинои таълимӣ ба машғулият фаро гирифта шудаанд. аз ин миқдор 468 нафарашонро хонандагони зинаи нахустини таҳсил ташкил медиҳанд. омӯзгорони забонҳои русӣ англисӣ дарсҳояшонро ба таври салоҳиятноку интерактивӣ ва истифода аз технологияи пешрафтаи иттилоотӣ ташкил намуда мустаҳкамкунии дарсро бо аёниятҳои муосиру рангадоир месозанд. муҳассилини зинаҳои дуюму сеюми таҳсил бошанд дар роҳияи рақобатпазирӣ дар бозори ҷаҳонии меҳнат ва комилан донистани қонуну меъёрҳои давлатҳои русияву хориҷи мамлакат тарбият гирифта бештар дар маҳфилҳои забономӯзӣ ширкати фаъол доранд. самараи меҳнати софдилонаи омӯзгорони муассисаҳои таҳсилот миёнаи умумии ноҳияи деваштеч аст ки ҳамасола хатмкунандагони таълимгоҳҳо дар муассисаҳои касбии олии мамлакат ва хориҷ аз он сарбаландона дохил гардида соҳиби ихтисос мегарданд. имрӯз як идда шогирдони омӯзгорони забонҳои русию англисии дабистонҳои ноҳияи деваштеч ҳамчун табибу муҳандис ва устои омӯзгор дар шаҳру навоҳии федератсияи русия меҳнати пурмасъул ва сарбаландона доранд. Мазбуд Бобозода аз ноҳияи деваштеч барои барномаи ахбор. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилооти ахбор ба анҷом расид. хайр, саломату сарбаланд бошед.